2023 курпа курпача барои Екатеринбург. Курпаи нав, курпачаи нав, болиштаи нав ба фурӯш. Сандуқ ам дидед? Тӯй рафтааст Екатеринбург, тӯй. бор боша боре ҷамъ кунед, худо хаб ба наздикӣ раҳкӣ мешавам аз тобистон ба Екатеринбург. ҳамин наворо то охир тамошо кунед. Як хоҳари мо зодаи ёвон, касое ки дар ёвон мо тамошо мекунанд, бародари пойтахт, касое ки худохоҳ шароит доред, ҳамин каса картаашон дар зер навор мешавад, номерои телефоншон дар зер навор мешавад. ҳатман кӯмаки худро дареғ надоред ва касое ки мо дар пойтахт тамошо мекунед, шароити рафтан доред, рафта ҳамин хоҳара хабар гиред, иншоаллоҳ хуб мешавед. салому алайкум ҳамватанони азиз, ҳамдиёрони азиз, умедворам ки хубу бардам бошед. бародари азиз, ман қарор дорам дар ноҳияи Айнӣ, маркази ноҳияи Айнӣ як эълон барои мардуми ноҳияи Айнӣ, деҳаҳояш сар карда, аз Хушекат он тараф Искодар, Зеробод, Дардар, касое ки мо тамошо мекунанд, ин тараф аз Сангистон сар карда, худохоҳ Зосун, Томин, Пӯтхин, Рарз, Гузари Бод, ин тараф худохоҳ Махшеват, Марзич, бародаро хеле мо тамошо мекунанд, Дижик, ҳама бародари умуман Тоҷикистон. фақат дар ноҳияи Айнӣ ман қарор дорам, ҳозир метавонам 10 нафара аз ноҳияи Айнӣ ҷамъ карда бошем. худохоҳ кор бародари азиз документаша мекунад, ҷои хоб дорад, питания метиҳад, смена 1900 кор дар Челябинский област, бародари азиз документи Челябинский област мекунад, ҳамаша 100% аз тарафи фирмаи худам Аримакс. бародари азиз пулаш худохоҳ во время гарантияш худам метиҳам. бародари азиз, ҳамин 10 нафар ҷамъ шудем, 7 нафара худохоҳ мошинкати равон мекунем. агар гӯяд ки боз мисол 7 нафари дигар 14 нафар мекунем, худохоҳ мошин 2 мошин иншоаллоҳ аз Айнӣ во мехӯрем. бародаре ки мана тамошо мекунед, фақат бародари Айнӣ бошанд, барои ки мо Айнӣ ба ҳозир қарор дорам то рӯзи 1 числоа. худохоҳ биёед аминҷа во мехӯрем, мардак борин гап мезанем, маслиҳата мекунем. фақат мужик слова бачаҳои нормални ҳамин гапашон баистанд, моам гапамон меистем. смена гуфтам онам 1900 документа метиҳад, питания метиҳад, квартира метиҳад. ҳамин худаш сеним таги 4000 мебурад документу вайкати. занги шуморо интизор ҳастем. бобои Исроил худохоҳ ба роҳ мебуроем пагоҳ саҳарӣ. имрӯз 22 бошад, 23 пагоҳ ба роҳ мебуранд. касое ки бор доред 5 кило, 6 кило то 100 килоя, зиёдам бошад мешавад, боротонро қабул мекунанд. бародари азиз, аз шумо илтимос, ҳамин наворо то охир тамошо кунед. як хоҳари мо зодаи ёвон, касое ки дар ёвон мо тамошо мекунанд, бародари пойтахт, касое ки худохоҳ шароит доред, ҳамин каса картаашон дар зер навор мешавад, номерои телефоншон дар зер навор мешавад. ҳатман кӯмаки худро дареғ надоред ва касое ки мо дар пойтахт тамошо мекунед, шароити рафтан доред, рафта ҳамин хоҳара хабар гиред, иншоаллоҳ хуб мешавед. боқӣ дар амони аъло бошед. занги шуморо интизор ҳастем. Assalomu alaykum. Makavalar Zahirai Mojirman Hilvan. Man چند سال میشود که سالم مرا اتمام جامعه گفته بابت میکرد. 1.5 سال میشود اتمام کسره. وزی من تبابت کردن نتونستم. رفتم دکتر رو تماگراف کردم سرم مبین دشونم میانم پرابلم دارم میگن برای تبابت کردن شرایط نداریم مرا یادم کنید من تبابت کنم سرم چرخ میزنه گشتن نمیتونم بسیار ششتن نمیتونم